Салом дӯстони азиз, як видеои хубтон кунам. Як рӯз бигем аму як 10 рӯз пеш як одам ина радиатор харид. Ина бигем 850 сомон дар радиатор харид. Ҳамаи овард. Нигоҳ ки одамо ҳам хеле нозуканда, як хелеш нигоҳ ки соҳибиш мега ана чиз мега камтар мошингзара мега камтар радиаторам бубр овард. Ман метарсам карочи ҳамия бихар занак да. Ана баъд ман гирифтам гуфтам чанд сумай, хай 150 гуфт, овард я 100 сумда дод. Гуфтак бу мебурора. Анака нигоҳ кунӣ бачо. Диди ҳамҷера оз ман хеле навш задам ба инаҳа. Диди ҳамҷа овштаги ними фишка дриями дромадаги сабаби буш ай анамияй. Нигоҳ кунӣ, диди ҳамин нав пачкай. Хайша ремонт овардаги аноли инамиш пачкай, инами радиаторай. Инаҳа мисол ами чиз ина пешеш. Вообще ина не чизакош. Нем ҷиндоракош карочи. Ана нигоҳ кун. Просто ҳама вақт ҳами чизе ки мехарен, месӯза я бор бикшоен шам. Хатон бикшоен бинен. Мекшоен мебинен ҳами дардоша пайдо мекунен. Дига хатонам соз мекунем, запчастош ҳамаи ҷода ҳаста, ина нигоҳ кунем. Боз инаме сайдинид мекунам, инҷа шайсар мекунам, тамом. Ҳамин чиз олам гулистон меша, нав меша ина. Навшо мекунам, тамом. Хай заодно подключенишам нигоҳ кунем ки чӣ хел подключат меша. Боз ина видеои дигара подключенишам нишон метиҳам ки бе вентилятор намахе подключен меша.